салом бинандагони азиз, Сархатти хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиозодӣ. дар дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо оиди дарёфти иҷозаи парвози ширкати Уралские авиалинии аз Тоҷикистон ба 7 шаҳри Русияву сафари қарибулвуқӯи нахустин гурӯҳи донишомӯзони тоҷик ба Иркутск бо кумаки сафорат берун овардани теъдоде аз муҳоҷирони бандмонда аз Абхозистон ва имтиёзи нав барои сарбозоне ки хидматро адо мекунанд маълумот медиҳам. ширкати русии Уралские авиалинии барои анҷоми парвоз аз Тоҷикистон ба 7 шаҳри Русия иҷозат дарёфт кардааст. Як намояндаи ин ширкат имрӯз бо тасдиқи хабар ба радиозодӣ гуфт, аз 5 апрел билетҳо ба самти Москву, Санкт-Петербург, Новосибирск, Самара, Екатеринбург, Қазон ва Уфа ба фурӯш гузошта шуданд. Бо ин парвозҳо шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд бе мушкилот сафар кунанд, агар ба шарте ки тавони харидории билетро дошта бошанд. Масалан, парвоз бо Уралские авиалинии аз Душанбе ба Москав 15642 сомонӣ будааст. Ба Санкт-Петербург бошад 10907 сомонӣ. Ёдовар мешавем ки аз 1 апрел мақомоти Русия ба парвози доимии ширкатҳои Сомон Эр ва Ютер иҷозат дод. Мақомоти Тоҷик нархи билетро беш аз 4000 сомонӣ муқаррар карданд, вале сокинон мегӯянд дар асл билетҳо аз ин нарх болотар фурӯхта мешаванд. қарор аст аввалин гурӯҳи 14 нафари донишҷӯёни тоҷик рӯзи 15 апрел ба Красноярск парвоз намоянд. Ба гуфтаи Акмал Ҷумаев, раҳбари маркази бозомӯзии касби донишгоҳи федералии Сибир, парвоз тавассути ҳавопаймои чартерии Уралские авиалинии сурат мегирад. Донишҷӯён билетҳоро бо нархи 5500 сомонӣ харидорӣ карда мегӯянд, қисме аз маблағро донишгоҳ барояшон ҷуброн хоҳад кард. Аммо ба фарқ аз ин донишҷӯён, гурӯҳи дигаре аз муассилини донишгоҳҳои Русия натавонистанд барои ҳафтаҳои наздик билети сафар бихаранд. онҳо аз мақомоти тоҷик дархост доранд ки барои рафтанашон ба Русия кӯмак кунанд. нозирони маҳбаси Русия иҷозат надоданд ки табибон аз хориҷ дар зиндон сиёсатмадори мухолифи ҳукумат Алексей Навалнийро муоина кунанд. Тибқи гузоришҳо ӯ бо сулфа ва ҳарорати баланд ба шифохонаи маҳбас интиқол ёфтааст. Анастасия Васильева, табиби Навалний ва раиси эътилофи созмонҳои табибон, дирӯз гуфт кӯшиш кард бо Навалний вохӯрад, вале нозирони маҳбас ӯро ба зиндон роҳ надоданд. Баъд пулис Васильева ва камаш 9 нафар аз ҳампаймонҳои ӯро дар канори маҳбас боздошту пасон раҳо намуд. Эътилофи созмонҳои табибон мегӯяд, то замоне ки табибони мустақил Навалнийро муоина накунанд, эътирози онҳо идома хоҳад кард. Навалний 44 сола ки аз мунаққидони президент Владимир Путин ба шумор меравад, 5 апрел дар шабакаи Твиттер навишт ки ҳарорати баданаш 38,1 дараҷа аст. Тахминан як ҳафта инҷониб Навалний гуруснанишинӣ эълон кардааст. Вакили Навалний мегӯяд, дар давоми як моҳи ҳабс ӯ 13 килограмм вазнашро гум кардааст. бо ташаббуси сафорати Тоҷикистон дар Русия 17 муҳоҷири тоҷики дар Сархатти Абхозистон дармонда буданд 4 апрел берун оварда шуданд. гуфтушунӣ дар ин замина бо мақомоти рус беш аз як моҳ идома кардааст. дар ниҳоят бо дархости намояндагии дипломатӣ барои убури нақлиёти ҳомили муҳоҷирон роҳи транзитӣ боз шуда, онҳо давоми як шабонарӯз ба фурудгоҳи Дамадед ва интиқол ёфтанд. дар миёни онҳо зани ҳомиладор ва нафари маъюб низ будааст. муҳоҷирон дар фурудгоҳ бо хӯроки гарм ва кӯмакпулӣ таъмин шуда шоми дирӯз ба Душанбе расиданд. гуфта мешавад, дар замони пандемия 300 нафар тоҷикон аз Абхозистон берун оварда шуданд. ҷумҳурии ҷудоихоҳи Абхозистон ва Осетияи ҷанубӣ аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун порае аз Гурҷистон шинохта мешаванд. бисёре аз муҳоҷирон ки ба ин минтақа ворид мегарданд, дар ҳолати номуайян қарор мегиранд. дар шаҳри Старафшан се хонандаи мактаб ба таблиғи наворҳои созмонӣ дар кишвар мамнӯи гурӯҳи 24
гумон баранд. волидони яке аз онҳо гуфт ноболиғон гуноҳе накарданд. дар пасманзари ин ҳодиса Диловар Азимов, мудири маорифи Истарафшан, аз мақом барканор шуд. ноболиғон охири моҳи март боздошт шуда пас аз 3 рӯзи бозпурсӣ бо шарти берун нарафтан аз ҷойи зист раҳо гардиданд. як мақоми огоҳ дар ҳукумати шаҳри Истарафшан дирӯз ба Радиои Озодӣ гуфт хонандаҳо навори созмонҳои мамнӯъро ба ҳамсолонашон фиристодаву ба тамошо ташвиқ карданд. тасдиқи ин иддао аз манобеъи дигар ғайриимкон аст. ҳукумати Тоҷикистон барои ҳавасмандгардонии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ имтиёзи навро пешбинӣ кардааст. тибқи тағйироте ки ба қонун дар бораи вазъи ҳуқуқи хизматчиёни ҳарбӣ ворид карда шуд, аз ин ба баъд аскарон пас аз адои хидмат метавонанд бидуни озмун ба муассисаи таҳсилоти низомӣ дар Тоҷикистон дохил шаванд. ин имтиёз ҳамчунин донишгоҳи ҳарбии кишварҳои хориҷиеро ки Тоҷикистон бо онҳо созишнома дорад фаро мегирад. дар Тоҷикистон феълан ягона донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиа амал мекунад ки соли 1995 ташкил шудааст. кормандони назорати санитариву эпидемиологӣ дар бозори марказии шаҳри Хорух 190 кило маҳсулоти ғизои пассифат ва ё муҳолати истеъмолашон гузаштаро мусодира карданд. ба қавли манбаъ, санҷишҳо нишон медиҳанд ки солҳои охир маҳсулоти пассифат ба бозори маҳаллӣ камтар ворид мегардад, аммо бо ин вуҷуд соҳибкороне ҳастанд ки барои рушди тиҷорати худ гоҳи пинҳонӣ ва гоҳи ошкоро маҳсулоти муҳолати истифодаашон гузаштаро мефурӯшанд. тоҷирони дигар шаҳру навоҳии вилоят чунин молҳоро арзонтар мегиранд ва савдо мекунанд. соли гузашта дар вилоят беш аз 1,5 тонна маводи ғизоии муҳолаташон гузашта ошкоро нобуд карда шудааст. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон нақша дорад дар ҷамоати ворохи вилояти Суғд барои омода кардани муҳоҷирони меҳнатӣ марказеро таъсис бидиҳад. дар вазорат мегӯянд ин марказ ба сокиноне ки барои ба кор ба хориҷа рафтанӣ ҳастанд ва онҳое ки мехоҳанд ихтисос ва малакаи худро такмил бидиҳанд ба курсҳои омӯзишӣ фаро хоҳад гирифт. чунин тасмим баъди сафари вазири меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон Ширин Амонзода ба Ворух дар охири ҳафтаи гузашта гирифта шудааст. зимнан президенти Тоҷикистон имрӯз ба вилояти Суғд сафар кардааст. қарор аст Эмомалии Раҳмон аз ҷамоати Ворухи Исфара ҳам дидан кунад. мақомоти ҳифзи меҳнат дар Тоҷикистон ширкати истихроҷи тиллои покрудро ки ба сармоягузорони Чин тааллуқ дорад барои поймол кардани ҳуқуқҳои меҳнатии коргарони тоҷик 1500 сомонӣ ҷарима бастанд. барои бартараф кардани камбудиҳо ба чиноиҳо 1 моҳ муҳлат доданд. маълум шудааст ки корфармои чинӣ худсарона реҷаи сахти карантин ҷорӣ карда тӯли 3 моҳ нагузоштааст коргарон аз ҳудуди корхона берун раванд. ҳамчунин ширкат ба коргарони тоҷик ки донишу малакаи баробар бо коргарони чиниро доранд музди камтар медиҳад. маъмурияти ширкат ин ҳолатро бо судури як қарори дохилӣ ҷорӣ кардааст ва хадамот онро ғайриқонунӣ шуморида аз покруд талаб намудааст ки фавран онро бекор кунад. дар душанбе имрӯз эмкунии омӯзгорони 16 мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ аз COVID-19 шурӯъ мешавад. Азия плюс аз қавли манбааш дар шаҳрдорӣ менависад ки тибқи нақша дар назар аст тадриҷан кормандони 151 мактабу 137 кӯдакистон ваксинаи AstraZenecaро бигиранд. маъракаи эмгузаронӣ дар Тоҷикистон 23 март оғоз ёфта то имрӯз нисфи кормандони бахши тиб дар пойтахт эм карда шуданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти сокини 36-солаи ноҳияи шаҳри Туз хабар медиҳад. ба гуфтаи вазорат, марди дастгиршуда ба қасдан несту нобуд кардани молу мулки ҳамсари собиқаш муттаҳам мешавад. тафтишот муайян кардааст Азим Хоҷа Шарипов модари 5 фарзандашро ки 3 моҳи пеш аз ҳам ҷудо шуданд пайваста лату кӯб намуда тамоми либосворӣ ва ашёи рӯзгорашро оташ задааст. бо чунин амалаш Шарипов ба ҳамсари собиқаш ба маблағи 40,000 сомонӣ зарари моддӣ расондааст. нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид.
бирандагони азиз, ҳоло дар бораи қурбиазори хориҷӣ бароятон маълумот медиҳам. Бонки милли нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 37 дирам таъин кардааст. рубли русӣ то рафт поин меравад. арзиши 1000 рубли русӣ имрӯз 7 апрел 146 сомониву 60 дирам муқаррар гардидааст, ки нисбати дирӯз 1 сомониву 10 дирам камтар мебошад. тақдими хабарҳоро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарам. баъди 3 соати дигар шуморо дар барномаи ахбори озодӣ мунтазирем. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва барори кор ба ҳар яки шумо.